аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, паррандаи сабзи ишқ. қисса идома. вақте ноништо об аз гулӯяш нагузашт, нигаҳ ба сӯи нӯшин накард ва то он дам ки ногаҳ ранг аз рӯи духтарак парид ва андак пас қай овардан гирифт, бо он чӣ карда буд бовараш набуд. ҳангоми қай овардани нӯшин дард ба авҷ мерасид. рагҳои гарданаш монанди симҳои сиёҳӣ ба якдигар печида берун меҷаҳанд, аммо рангаш заъфарон мегардид. асал пиндор аз хоб бедор шуда буду саранҷоми бади корашро медид ки сӯи хонаи хоби маҳваш давид. бону, нӯшин мемирад, иҷоза диҳед табиба биёрам. маҳваш аз ҷо ҷаст ва даст дар гулӯи ӯ зад. мурғмағзи аблаҳ, мехоҳӣ дар майдони бозор дор кашандад? асал гулӯяшро аз чанги зан раҳо кард ва беҳушу ёд худро ба паҳнаи боғ зад. пиндор ангуштони маҳваш ҳанӯз ҳалқа бар гарданаш буд ки зуд ба зуд даст ба гулӯ мебурд ва бехудона пешу пас медавид. маҳваш ба хонаи хоби нӯшин омад, сӯзании рӯи деворро канд ва дар оташ афканд. ҳушанг 10 рӯз пас аз марги нӯшин аз банди бомиён гузашт. ба кобул ки расид, шаҳрро пур аз афсонаи нӯшин дид. ҳамсояҳову бегонаҳо ҳама аз чӣ гуна зистану мурдани нӯшин мегуфтанд. инҳо нав фаҳмида буданд ки духтарак дари ҷаҳони дигареро барояшон боз карда будасту намедиданд. аз дӯстдориву одаму одамгарӣ достони ширин хонда будасту намешуниданд. он гуна ки чашмаи сарду ширини домани кӯҳ ногаҳ бихушкаду дарёби чӣ неъмати бузургро аз даст додаӣ. кушки бошукӯҳ ба чашми ҳушанг гӯристони сокиту оганда аз сукутро мемонд. ҳузури маҳвашу асал ки мекӯшиданд нигоҳҳояшон ба нигоҳи ӯ наафтад, ноорому озурдааш мекард ва бори сангине аз гумону шубҳа сари шонааш меовард. ба ҳарфи маҳваш ки мегуфт нӯшин аз ғизои ба гуруснаҳо дар бозор хӯрдааш заҳролуд шудааст, бовар намекард. бо рафтани ҳар соат даст доштани пирдухтару занашро дар марги нӯшин бештар дарк мекард. аммо инро чӣ гуна метавон исбот кард? дарди тавонкоҳ чанг ба риштаҳои ҷонаш мезад, ҷигараш месӯхту дасти маломат ба сар меовард ва бар марги орзуҳояш мегирист ки чаро аз рашку макри зан андеша накард. духтараки содаву бепушту паноҳро чун оҳубара дар хафоли кафторҳо гузошт. чаро ба нӯшин нагуфт ки беш аз ҷон дӯсташ медорад, нагуфт ки ишқи туту мори зарини ман аст. ҳамин ишқ андӯҳу наумедиро дар дилам ба умеду шодӣ бадал мекунад. маҳваш интихоби ман нест. ман ин занро дӯст намедорам, танҳо ин ки ҳарфи падарро натавонистам рад кунам, чаро ки тарсӯ ҳастам. тарс душмани ҷонам аст. варна мегуфтам ки нӯшин чашмҳои сабзи ту маро девона мекунанд. чашмҳои сабзи туро шабҳо ба хоб мебинам, аммо тарсидам аз ман биранҷӣ ва рам хӯриву андешӣ ки он ҳама корҳо ки дар фирӯзкӯҳ мекардам одамгариву ҷавонмардӣ набудааст, ғараз доштааст. ва аз ҳамин роҳ туро ба кобул овардам. ман назди туву модарат марде футуватпеша будам ва ба ҳеҷ баҳо намехостам ин боварро дар дили шумо бишканам. умед мебастам ки рӯзе дар жарфнои нигоҳам ҳарфи диламро хоҳӣ хонд. ту намедонӣ дар он дунёе ҳама кӯҳу кӯҳ чӣ гуна пазмони ту мешудам. он ҷо вақт аз рафтан боз меистод, як рӯз ба як сол мекашид ва дами дидор бо туро он гуна дур мебурд ки андешааш чакаҳоямро ба дард меовард. метарсидам дилам дар сина таркаду пора шавад. ба соҳили ҳарӣ медавидам, ба мавҷҳо менигаристам, гӯш ба нағмаи руд медодам, кам ором мешудам ва ба худ мегуфтам ҳар кас ки ҷон надиҳад ба ҷонон нарасаду шаранги ҳиҷронро бо ангубини васл накушад. дунболи ин лаҳзаи дидор бо ту ончунон равшан медидам ки
оби шодӣ дар гулӯ меҷасту пеши чашмам тира мегашт. боре ҷавонмард бегона аз худ гашт. тунд ба хонаи хоби асал даромад. ҳеҷ нашуда буд ки худованди кӯшк назди ӯ омада буд. духтар пеши пои ҳушанг зону зад ва зорӣ кард: гуноҳи ман нест соҳиб. боно амр карданд ки дар ғизои нӯшин заҳр резам. вай мехост маро аз ин хона биронад. ба гунаи шигифтангез тез сурати воқеа ба ҷавонмард равшан гашт. хашму буғзро дар худ кушт. пеши рӯи маҳваш истода шуд. ночорам ба додгоҳат бикашам ва саратро дар ҳалқи дор дароварам. маҳваш мижа хам накард. ҳарфи пирдухтари хидматгора кӣ бовар мекунад? ту чӣ марде ки занатро ба марги як беаслу насаб гунаҳгор мекунӣ? ҳушанг гуфт: фоида надорад. ман ба ҳар роҳ ҳардуи шуморо ба додгоҳ мекашам ва ба ҷазотон мерасонам. зан гуфт: то акнун маҳвашро касе ночор ҷое набурдааст. ӯ ҳар ҷое рафт бо хоҳиши худ мерафт. офтобшин пеш аз он ки ҳушанг ба хона баргардад, маҳваш ҳамроҳи он зани ноошно ки якшанбеҳо дунболи нопайдо гаштану сояҳову кунд шудани садоҳо ба суроғаш меомад ва ҳамроҳи роҳ рафтан бо кафи по буса бар ҷабини забин мезад, аз кӯшк баромад. асал куҷо рафта буд, равшан набуд. шояд санҷар ба додаш расида буд. он шаб аз дарозтарину ғамангезтарин шабҳои зиндагии ҳушанг буд. боре вай ба хонаи хоби нӯшин омад. аз дар ки даромад, оби ашк дар гулӯяш ҷаст. нафасаш танг омад. дару девору чизҳои хона ҳама аз нӯшин мегуфтанд. хона оганда аз бӯи маҳину нозине буд ки ёд аз шамими чаманзори нимарӯзи тобистон мебурд. дилаш гум зад. пеши чашмаш сиёҳ гашт. дар ҷояш нишаст. рӯи мизак ҷилди шоҳномаро дид. китобро бо такрим бардошту кушод. аз миёни саҳфаҳои варақи чорқат берун омад. шикани онро боз кард. номае ба номи худаш буд. нӯшин навишта буд: аз дирӯз бону маро хонабанд карданд, аммо ман хашм намегираму ноумед нестам. худро бо кор саргарм мекунам ва чашм ба роҳи омадани шумо ҳастам. орзуи яктои ман зудтар дидани шумо ва боз хоҳиш бурдан назди шумо ки аз гузарҳои пиромон духтаракони бекасу бекорро дар хонаатон гирд оваред, хондану навиштан омӯзеду ҳунар ёд диҳед. ин кӯшк барои маҳвашбонуву шумову асал аз андоза зиёд бузург аст. моҳҳо касе сар ба ҳуҷраҳои зиёдаш намезанад. агар ман инҷо будам, нома ҳамин ҷо канда мешуд. ё касе нигорандаро халал дода буд, ё эҳсосҳо хуруҷ кардаву он чӣ мехост гуфтанро номумкин гардонда буд. ҳушанг номаро мебӯиду мебусед. ба хонаи худ мерафту ба хонаи нӯшин меомад ва бесадо мегирист. сапедадам ки ба муддати андак хобаш бурд, нӯшин аз дар даромад. хаста буду дар мижгонаш гарди раҳ нишаста. ҳусема гуфт: он дам ки маҳваш сӯзаниро аз девор канду дар оташ афканд, дилам дар сина лахтаи хун гашт. омадам гӯям ки бозгашти туро чун кавири ташна боронро интизор будам. ҳушанг аз ҷо ҷасту хост нӯшинро дар оғӯш гираду бусаборонаш кунад ва гӯяд ки ӯ расидани ин соатро беш аз ӯ интизор дошту дар кӯҳистон рӯз мешуморид. маҳваш дигар нест. ӯ рафтааст, нопайдо гаштааст. аммо духтарак ногаҳ ба паррандаҳаки сабз бадал гашт ва париду ба сӯи болоҳисор рафт. дери нагузашт ки кӯшки ҳушанг ба мактаб мубаддал гашт. вай аз ҳама ҷои кобул духтаракони хоҳишмандро ҷамъ овард, омӯзгоронро киро кард. андак пас ин мактаб дар ҳама ҷои кишвар овоза гашт ва гӯшаканорҳо низ духтаракони баҳушро дар оғӯш овард. вале дар ин шаҳр мондан барои ҳушанг душвор омад. сахт душвор омад. ногуфтанӣ душвор омад ва ӯ нопайдо гашт. оғози як баҳори пас аз солҳои дароз корвони шигифтангезе аз ҳинд ба кобул омад. бар пушти уштурони бешумор дутои гулдони бониҳолони зебо бор буду уштурҳои дигар хикҳои обро мебурд. давоми роҳи дароз аз хикҳо
об мегирифтанду бар ниҳолҳо мерехтанд. корвон як шомгоҳон ба Кобул даромад. пирамарде ки корвонро оварда буд дар домани Болохисор аз ин ниҳолҳо боғе бунёд намуд ва чашмбароҳи рӯзе ба ин боғ омадани паррандаҳои пару болаш сабз шуд. аммо сабз парранда ба боғи сохтаи ӯ наёмад. аз он боғ инакамин дарахти танҳо мондааст. баҳромшоҳи андӯҳгину ғамзада инҷо хомӯш шуд. ман гуфтам, мурдани Нушинро намехоҳам. ин чӣ кор аст ки 15-сола духтарака дар оғози умр бикушӣ ва боз аз ин фоҷиа достон бизанӣ? баҳромшоҳ ҳамон ғамину ҳазин гуфт, Нушин намурдааст. агар мурда буд ин қисса ҳам набуд. дигар ин ки он мактаб то имрӯз дар Кобул побарҷост. ман суханашро гусастаму гуфтам, намедонам, дилам хиҷил аст. баҳромшоҳи навбат чашм дар чашми ман кард ва нарм афзуд. ту ин достона навису чоп кун. ҳар ки онро хонад, Нушинро дар ёдаш зинда мегардонад ва то рӯзе ки ин навишта назди мардум аст, ӯ намурдааст. сомиёни азиз, шумо қисмати охири қиссаи нависанда Юнус Юсуфиро бо номи Паррандаи сабзи ишқ шунидед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.